филми мазкур аз тарафи Кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи гражданӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, филиали агентии Оғохон оид ба макони зист, ташкилоти ҷамъиятии Иттиҳодияи миллии маъюбони ҷумҳурии Тоҷикистон, ташкилоти ҷамъиятии ҳимояи ҳуқуқҳо ва рушди имкониятҳои ношунавоён ва нобиноёни ношунавоии ҷумҳурии Тоҷикистон омода шудааст. мақсади он фаҳмонида додани дастури амалкунӣ ҳангоми заминҷунбӣ мебошад. муқобили ҳодисаҳои фавқулода танҳо фарде муқовимат карда метавонад, ки дар ҳар гуна вазъият чӣ тавр рафтор карданашро медонад ва қарори дурустро қабул менамояд. як такони хурд метавонад оғози заминҷунбии калон шавад. аз ин лиҳоз фавран барои худ муҳофизаткунӣ амалҳоро андешед. бале, барои ҳар шахс дар кадом ҳолате ки набошад, аз ҷумла дар ҳолати фавқулода, кӯмаки аввалин дараҷа аз ҷониби худи ӯ амалӣ мегардад. ассалому алайкум. ман фирӯз ҳастам. пурра нобино мебошам. оиди муҳофизати шахсӣ ва эҳтимоли зинда мондан аз заминларза якчанд машварат пайдо кардам, ки ба дигар нобиноён баён менамоям. нобиноёне ки мисли ман бо асо ҳаракат мекунанд, ҳангоми эҳсос кардани заминларза ба ваҳшат наафтода, бо истифода аз ин машваратҳо амалҳои муҳофизатӣ анҷом диҳанд ва барои ҳифзи саломатии худ кӯшиш намоянд. ҳангоми эҳсоси заминҷунбӣ дар дохили бинои истиқоматӣ, дар ҷои кор ё дигар иморат, ба воҳима наафтода, амалҳои худ муҳофизаткуниро анҷом медиҳем. қадами аввал дар фарш шинед. қадами дуюм бо дастонатон сар ва гарданатонро пӯшонед. қадами сеюм бо дастонатон ламс карда мизро пайдо кунед ва зери он худро ҷой кунед. пояи мизро бо як дастатон маҳкам қапед. бо дасти дигаратон сару гарданатонро пӯшонед. дар ҳар маврид асоро дар наздикии худ нигоҳ доред, то вақте ки ларзиш қатъ мегардад, онро истифода баред. заминҷунбӣ метавонад сабаби афтидани ашёҳо ва ҷиҳози хона, корхона ва дигар иморатҳо гардад, ки ин ҳаракати шуморо дар ҳуҷра душвортар мегардонад. барои ин шумо бояд ҳангоми кӯчидан оҳиста ҳаракат кунед ва дар роҳ монеаҳоро тафтиш кунед. ҳангоми дар замин афтидани ашёҳои зиёд, пойҳоятонро аз замин набардошта, бо эҳтиёт ҳаракат кунед. истифода барои ин усул эҳтимолияти афтидани шуморо камтар мекунад. шумо бояд пешакӣ барои муоширати худ батареяҳо ва лавозимоти иловагиро захира кунед. маводи заруриро бо ҳарфҳои калон, лентаи инъикоскунанда, алифбои брайл, алифбои нобиноён ва ғайраҳо нишонагузорӣ кунед. ман назар ва рухшона маъиби гурӯҳи якум мебошам. устоди варзиш, оиди вазнбардорӣ ва дастхобонӣ мебошам. дар ҳолатҳои фавқулода, яъне заминларза, ба ҳамқисматони худам якчанд тавсия медиҳам, ки дар ҳолатҳои фавқулода, яъне заминларза, худро чӣ тавр эмин доранд. агар шумо асобағалҳоро истифода баред, ҳангоми эҳсоси заминҷунбӣ кӯшиш кунед, ки ҳаматарафа ҷои худро аз назар гузаронед, то дуртар аз тиреза бошед ва шишапора ба болоятон нарезад. ҷои интихоб кардаатон холӣ аз ашёҳое бошад, ки ба саратон меафтад. бо эҳтиёт то чӣ қадре ки метавонед дар замин шинед ва хам шавед. бо дастонатон ё ягон ашёи сахте, ки таги дастатон меафтад, ба монанди китоб, компютер, болишт ва ғайра, сару гарданатонро пӯшонед ё муҳофизат кунед ва интизор шавед. агар дар наздикии шумо мизи устувор бошад, аввал амалҳои дар боло зикршударо иҷро кунед, яъне ба замин шинед, сару гарданатонро бо дастатон пӯшонед, пас аз он ҳаракат карда худро ба таги миз андозед. бо як дастатон пояи миз ва бо дасти дигаратон сару гарданатонро пӯшонед ва то қатъ шудани ларзиш дар он ҷо интизор шавед. дар ҳар маврид асобағалатонро дар наздикии худ нигоҳ доред, то ҳангоми қатъ гаштани ларзиш онро истифода баред. баъди қатъ шудани заминҷунбӣ аз ҷои паноҳ шуда баромада, бо роҳҳои бехатари эвакуатсионӣ ба берун бароед. номи ман Мариям, 15 сола ҳастам. маъюби гурӯҳи якум мебошам.
шуғли дӯст доштаам гулдӯзӣ. бештари вақтамро бо ин ҳунари аҷдодиамон сарф мекунам. бояд қайд кунам ки ҳамеша барои истодагарӣ кардан дар ҳолатҳои фавқулода омода ҳастам. якум, чархҳои аробачаатонро қулф кунед. ин амал барои ба ягон тараф нарафтани аробача хеле муҳим мебошад. дуюм, сару гарданатонро бо дастҳо, китоб ва ё болишт пӯшонед. хам шавед. то тамом шудани ларзиш худро аз афтидан нигоҳ доред. ин амал сар ва гардани шуморо аз осеб дидан аз ашёҳои афтида истода муҳофизат мекунад. баъди хомӯш шудани таконҳо оҳиста ба самти берун ҳаракат кунед. агар монеаи сари роҳ шавад, барои кӯмак ягон касро даъват кунед. агар шахсе пайдо нашуд, дар ҳолати аввала қарор гиред. ҳатман ба кӯмакатон мешитобанд. дар муассисаи давлатии кӯдакони маъюб ба ҳайси парастдор фаъолият мекунам. қиматуллоҷон, маъюби гурӯҳи аввал 12 сола аст. ман бештари вақтамро ҳамроҳи қиматуллоҷон мегузаронам. ҳангоми сар задани ҳолатҳои фавқулода, яъне заминҷунбӣ ва чӣ тавр истодагарӣ кардан, ҳамроҳи қиматуллоҷон огоҳем ва кӯшиш мекунем дар ин гуна мавридҳо якдигарро кӯмак расонем. парасторон одамоне ҳастанд ки метавонанд ба шахсони дорои маъюбият кӯмак расонанд. парасторон ба ҷадвали умумии шахсони маъюб бояд шинос бошанд, то ки бо кадом роҳи беҳтар ба онҳо кӯмак расонидан ва чӣ гуна истифода бурдани ягон таҷҳизоти махсусашонро бидонанд. парасторон инчунин бояд нақшаи инфиродии омодагии худро бо шахсони маъюб мувофиқа кунанд ва ҳангоми сар задани ҳолатҳои фавқулода аз ҷумла заминҷунбӣ аз нақшаашон истифода кунанд. олимони ҷаҳон ин усулҳоро беҳтарин усули муҳофизатӣ дар мавриди сар задани заминҷунбӣ мешуморанд. дар вақти заминҷунбӣ мо якчанд сония фурсат дорем ки худро пеш аз бо шиддат шудани заминҷунбӣ ва афтидани ягон ашё ба баданамон эмин нигоҳ дорем. ин усул шуморо аз хавфи осебгирӣ, аз хатари ғайрисохторӣ ба монанди афтидани ҷиҳози хона, корхона, ба сар ё баданатон осеб гирифтан аз шикастани шишаи тиреза ва ғайраҳо муҳофизат менамояд. ин тавсияҳо аз тарафи олимон ҳамчун беҳтарин усули посухдиҳӣ ба заминҷунбӣ тасдиқ шуданд ва истифода бурда мешаванд. истифода барӣ аз ин тавсияҳо шумораи фавт дар мавриди сар задани заминҷунбиро нисбатан кам карда, барои шумо имконияти зудтар бехатар намудани худро дар мавриди сар задани заминҷунбӣ муҳайё мекунад. умедворем ки маълумоти пешниҳодшуда бароятон муфид буд. барои шумо бехатарӣ ва рӯзгори ободу осударо таманно дорем. худатонро эҳтиёт кунед. бо умеди рӯзҳои нек.